салом дӯстон, шаби гузаштаи футбол пур аз сюрпризҳо буд. Дастои беҳтарини кишварҳои Аврупо бо шикастхӯрданҳояшон баъзеҳоро хурсанду дигаронро шод карданд. Реал, Бавария, ПСЖ дар як давр мағлуб шуданд. Рости намедонам ки мағлубияти Барсаро ҳам ба ин рӯйхат шомил кунам ё ки не. Ба ҳар ҳол ин даста аз Атлетико шикастхӯр, ки дар ҳамин шабу рӯз ба фарқ аз Барса дар пояш барқарортар истодааст. Дар Русия низ ҳангома шуд. Сочи дастаи Зенитро шикаст дод. Сенсатсия болои сенсатсия. Баъд аз бозии Реал ба Шериф, сармураббии ин даста Карло Анчелотиро дигар хоб намебарад. Ӯ ҳамеша дар андешаи хатоёе ки шогирдонаш дар он бозӣ карданд андеша мекунад. Папа Карло аз он шикаст чунон хавотир шуд, ки ба бозии чемпионати дохилиам дасташро дуруст омода накард. Реал Мадрид ба Каталония барои доир кардани бозӣ рафт, аммо на ба Барселона, балки андаке берун аз ин шаҳр. Мо имрӯз дар бораи ҳамин сенсатсияҳо ва хабарҳои дигар гап мезанем. Дар варзишгоҳи худ Эспаньол ҳамеша дарди сари дастҳои топи шаҳри Мадрид аст. Соли гузашта Атлетико ҳам инҷо дучори душвориҳои зиёд шуда буд. Дар Бундеслига бошад, Бавария аз Айнтрахт шикаст хӯрд. Худи ғалабаи Айнтрахт бар Бавария ҳолати аҷиб аст. Дақиқтараш, мағлубияти Бавария ҳамеша ғайриинтизор мебошад, алахусус дар бозиҳои Бундеслига. Айнтрахт ягон бор дастаи маҳсуб намешуд, ки боиси мушкилиҳои Бавария шуда тавонад. Дар Олмон чунин даста Боруссия Мюнхенгладбах аст, ки дар мавсимҳои охир ҳамеша Баварияро шикаст медиҳад. Гузашта аз ин Бавария дар майдони худ шикаст хӯрд. Сенсатсияи асосӣ маҳз ҳамин мебошад. Бавария давоми 2 соли охир дар варзишгоҳи худ шикаст нахӯрд ва тасаввур кунед, ки маҳз Айнтрахт ин омори хеле зеборо барбод дод. Бозӣ бо ҳисоби 1-1 ҷараён дошт, яъне имконияти Бавария барои ғалаба зиёд буд. Дар ақобат бо дастҳои топ агар ҳисоб баробар бошад, эҳтимоли ғалабаи тими пурбаҳои бозӣ бештар аст. Дар асл бошад, дастаи Айнтрахт як голи дигар заду хатти дифоъро то охири бозӣ мустаҳкам қапид. Бозӣ бо натиҷаи 1-2 ба нафъи Айнтрахт хатм шуд. чунон мағлубиятҳо барои Бавария лозиманд. Ҳамаи бозингарони тим, ки худро мисли қаҳрамонҳои комиксҳои голливудӣ мағлубнашаванда меҳисобанд, сари ҳавобаланди худро хам карданд, хоки заминро диданд ва талхии бохтро чашиданд. Ин мағлубият Баварияро ҳушдор медиҳад, ки бояд ба ягон даста бо нигоҳи паст назар наандохт. Бозие, ки барои сармураббии ҷавони даста Юлиан Нагельсман боз як дарси дигар шуд. Талхии нокомӣ дар дастаҳои бузург бештар эҳсос мешавад. ПСЖ, ПСЖ, фаворити Лигаи Чемпионҳо, фаворити мусобиқа байни галактикаҳо, фаворити кулли чиз дар сайёра. Ҳама ин гуфтаҳо пеш аз мавсим нисбати ПСЖ гуфта шуданд, аммо кани ҳамон бозие, ки ба ин сатҳ мутобиқ бошад. Бозии ПСЖ дарднок аст ва он метавонад сактаи дил кунад. Агар шумо бисёр эҳсосотӣ бошед, бозии ин тимро тамошо накунед. На назм, на тартиб ва на дурахш. Чунин аст ПСЖи кунунӣ. дастаи шаҳри Париж бар зидди тими миёнаҳоли Рен рақобат кард. Баҳона нест, ҳамаашон дар майдон буданд. Месси, Неймар, Мбаппе, Ди Мария ва дигарон. ҳамаи онҳо мағлуб шуданд. Рен бо ҳисоби 2-0 дастболо шуд. Пачезиро барои ҷой ёфтан ба ҳамаи бозингарон ва истораборони ПСЖ тарҳи ҷойгиршавии 4-2-3-1-ро мавриди истифода қарор медиҳад. Дар ин модули бозӣ Месси дар нақши плеймейкер аст ва дар мавқеи футболбози рақами 10, яъне десятка бозӣ мекунад. Агар бозиро тамошо карда бошед, ба Месси бояд солҳо камтар бошанд. ӯ барои ҳамдастагонаш имкониятҳои хеле хуби голзаниро фароҳам овард. Агар Ди Мария ва Мбаппе як бар як бо дарвозабони рақиб баромада гол зада натавонанд, айби Месси дар чӣ бошад? футболбозони ПСЖ дар ин дидор хеле саросима буданд. чунон менамуд, ки Рен 90 дақиқаи бозӣ дорад, аммо барои ПСЖ танҳо 40-50 дақиқа иҷозаи бозӣ дода шудааст халос. Саросимагӣ ва дарҳамбарҳамӣ боис бар он шуд, ки Рен мулоим ва ҳамвор 2 голро ба дарвозаи парижиё зананд. хулас ПСЖ бо чунин бозиҳои бемаънӣ фаворити ягон чиз нест. пас аз тамошои ҳамаи мухлисони МЮ хурсанд шуданд. топҳо шикаст хӯрданд. Манчестер Юнайтед бошад бозиро дар Олд Траффорд бо Эвертон мусовӣ анҷом дод. Роналдо дар нимаи дуюм ба майдон ворид шуд, аммо ин навбат ватанро наҷот надод. бозии бузургтарини ҳафта бешубҳа рақобати Ливерпул ва Манчестер Сити буд. прессинг бар муқобили идораи тӯб ҷузъи ҷудонашавандаи футболи муосир мебошад, аммо дар иҷрои дастҳо мо кулминатсияи ин падидаҳои футболиро дидем. дар яке идораи тӯб ва дар дигари прессинг ба авҷи тараққиёташ расиданд. дар ин рақобат дӯстӣ ғалаба кард. дастҳо 2-2 бозиро ба анҷом расонданд.
Эрик тен Хаг фикр дорам ин ном ба шумо шинос аст. Ӯ Аяксро ба даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо баровард. Новобаста аз он ки қисми бештари футболбозони ҳайати он вақта Аякс ба дастҳои тоб рафтанд, тен Хаг дар Амстердам боқӣ монд ва кори фаъолияташро дар Аякс идома медиҳад. Ҳамакнун дастаи Барселона дар талоши ба катони овардани ин мутахассиси голландӣ мешавад. Кори анҷомдодаи ӯ дар Аякс ба президенти дастаи Барселона Жоан Лапорта хеле писанд аст. Дар сурати аз вазифа рафтани Роналд Куман ҳамватани ӯ вазифаашро мегирад. суоле ба миён меояд ки чаро қаблан Барса тен Хагро наоварда таваҷҷӯҳ ба Куман кард. Гап сари он аст ки он замон ба Барса мураббие лозим буд ки дар ҳолати буҳронӣ дастаро идора карда тавонад. Куман дар мунтахаби Нидерланд ин чизро исбот кард. Ҳамчунин Куман дар Барса мақоми хусаи худро дорад. Дар вақти футболбоз буданаш ӯ яке аз беҳтаринҳо буд. Ҳеҷ кас фаромӯш накардааст голи ӯ аввалин қаҳрамониро дар Лигаи Чемпионҳо барои Барселона таъмин кард. Худи Эрик тен Хагро дар ин бора пурсон шуданд. Ӯ дар ҷавоб ишора кард ки айни ҳол дар Аякс кори зиёд дорад, яъне аз ҷавоб гурехт. Тен Хаг арзандааст то дар чемпионати қавитар қувва ва моҳораташро бисанҷад. Ин метавонад чемпионати Испания шавад. Собиқ нимҳимоятгари дастаи ПСЖ бо чанд суханаш пуху прахи Неймарро баровард. Ҷабриэл Сисе аз соли 2004 то 2007 шарафи парижиёро ҳимоя мекард. Атрофи Неймар ӯ чунин ибрози андеша кард. Дар Барселона Неймар нақши муайяни худро дошт. Вазифаи асосии ӯ шикастан ва убур кардани хатти дифои рақиб ва партоф ба Месси буд. Неймар дар Барса зери нақшаи муайян бозӣ кард ва нақшааш дар майдон маълум буд. Новобаста аз он ки зиёд ба дриблинг мерафт, рисолати асосии худро иҷро мекард. Дар Париж бошад Неймар ба як шахси худписанд ва ҳавобаланд табдил ёфт. Инҷо калиди ҳамаи қулфҳоро ба ӯ доданд ва Неймар худро гум кард. Ин ҳавобаландии Неймар аст ва ӯ мехоҳад ҳамаи чизро худаш идора кунад, гуфт Ҷабриэл Сисе. Ин гуфтаҳои собиқ бозингари ПСЖро ба бозии охирини Неймар бо дастаи Рем баҳо медиҳем. Дар бисёре аз ҳолатҳо Неймар мехост ҳамаи корро худаш анҷом диҳад. Дар натиҷа дар бозии парижиё дисбаланс ба миён омад. Дар баробари ҳолатҳои футболӣ боз берун аз майдонам Неймар ба худ бисёр корҳоро иҷозат медиҳад. Овардани Мессиам ба ПСЖ кори дасти ӯст, вале ин метавонад ба нафи кор шавад. Суханҳои иброздоштаи Сисе ҷо доранд, аммо як паҳлӯи дигари масъалаам ҳаст. Неймар бозингари сатҳи олитарин аст. Нақши ӯ дар ғалабаҳои ПСЖ бузург мебошад ва бо ин ҳеҷ кас баҳсам карда наметавонад. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.